این ролик با یاری ادین اکس بی ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدов نویسید 5000 روبل به شما بونус میده. برای این بونус رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین در شاتون پل پارتوین автоматически بونус به شما میگذارد. سیلکش در اپشن ویدیو. السلام علیکم دوستان گرامی، خوش آمدید به کانال دوشنبه شو. من هستم با شما بابا جان سعیدов. ماشینای فروشی خودتون در نمره در روی کانال واتساپ یا وایبرش در روان کنید. کورس امروزه برادر 1000 روبل روسی 144 سومانی تاجیکی می باشد. در ویدیو امروزه بهترین ماشینای تا آخرش تماشا کنید. دستگیری ما رو فراموش نکنید. در ویدیو لایک مونید و در کامنتار فکرای خودتون البته نویسید. کسانی که خواهش گذشتن سرحد قزاقستان رو دارن مرحمت از شرکت اکای اسمت الله استفاده برید. ماشین هاشون ماشین های زمانوی با کامفورتی بلند، در راه شما خسته نمیشوید. کانسانریشون 100% کار میکنه. باز اکای اسمت الله میتواند به زدن شما رو پروورکه کند و باز رجیستراسیون های شما رو پردلیت هم میکند. نمرشان در روی اکران و در اپشن ویدیو. مرحمت زنگ زنید به شما روحی سفید خواهانم برادران. یکم ماشین فروشی واز 21099 سالیبرایش 2005 объем мотор 1.6 коробка передач механик сӯзишвориш бензини холиай ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. маладиёжни кардагиай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138800 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикротонро нависед. ва дар сарпарасти видеороликои мо ҳамеша як xbet мебошад. силкаш дар описание. айшмоя дастгири як дроем просто бо броин тамом. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Sedan соливарори 6993 объем мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин ягон айб надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 125000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. алиш ҳам мешавад ба ягон астраҷӣ ё мерседес объёмни болои сумметим мега соҳиби мошин. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ мерседес сечка простой соливарори 6993 объем мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш гази холиай ҳуҷҷатош ҳамаш 100% меличи кор дора. мошин камтар. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 187000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Sotka соливарори 2000 объем мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ 10 моҳа ҳуҷҷат дорад. танировкаш тамом шудагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархш бошад 36500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 153000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
پنجم ماشین فروشی اوپل خچیبک سالی براری 6996 авио мотор 1.6 коробка передач механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 21000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 145800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ хундай солярис соли барориш 2014 авио мотор 1.4 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардагиаст. 100% мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 520800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли барориш 2007 авио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагиаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 49000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 340000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли барориш 2001 авио мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холиай ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон камбудӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 208000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Opel Sotka соли барориш 2000 авио мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Канибодом. нархш бошад 31000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 215000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли барориш 1993 авио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулов. нархш бошад 12500 сомони тоҷикӣ мебошад.
با روبل حاضره گردانیم 86800 روبل روسی می شود. باز سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران شما. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر رو دسترس کنید. یازدهم ماشین فروشی تویوتا کرولا یک سالی برارشش 2007 ابیو موتور 1.5 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад мошин ягон камбудӣ надорад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 70000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 486000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ ваз 21011 соли бароришаш 1987 сӯзишвориш бензин газай мошин дар ҳолати миёна қарор дорад чихеле ки шумо дида истодаен краска мега мошин полнисти бояд як краска мега халос мотораш 100%ай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархш бошад 4000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 27700 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. сенздаҳум мошини фурӯшӣ грузовик газел ягон айб надорад мошин навай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 40000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 277700 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад бародарони ғариб. то видеои оянда хонободу сарбаланд бошед.